салом дӯстон, имрӯз ба шумо формулаи сцепидро мефаҳмонам. ин барои якҷоя намудани ду текст истифода мешавад. мо метавонем копия вставид кунем, пробел гузорем дар инҷо, як ба як камтар душвор мешавад. ё ин ки бо воситаи формула корамонро осон кунем. баробар мегузорем, сцепид табро зер мекунем, тексти якумро интихоб мекунем, нуқта вергул, баъд тексти дуюмро интихоб мекунем ва энтерро зер мекунем. дар инҷо байни ному насаб фосила нест. барои фосила гузоштан байни баъд аз тексти якум, баъд аз нохунак, баъд аз нуқта вергул нохунак мегузорем, якто пробел, боз нохунакро маҳкам мекунем ва боз нуқта вергул мегузорем. байни ду текст, ду матн фосила пайдо шуд ва баъд инро ба поён ставид мекунем ба воситаи Ctrl D. агар дарс ба шумо писанд омада бошад, тугмачаи лайкро зер кунед, ба рафиқонатон фиристед ва обуна шуданро фаромӯш накунед. дар амони худо.